Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Дӯстони азиз, имрӯз якшанбе қарор дорем дар мол бозори ноҳияи Дӯсти Ҷиликӯл. Дар ин видео навор кардем аввал говҳои гусоладор, баъд буқои калон, буқо барои бастан, буқачаҳои алафӣ, ғуноҷиноро навор кардагием. баъд ахирон молҳои майда, баррача, қучқор, бузои очабача, гусфандаи очабача навор кардагием. Тех, кто желает посмотреть цены на русском языке, пройдите по ссылке в описании и в закрепленном комментарии, там можете посмотреть цены на русском. Нархи кунҷора 5 сомону 30 дирам. 1000 рубли русӣ баробар ба 134 сомонӣ. Гоҳи гусаладор дар мол бозори ноҳияи Дӯстӣ. Шашмзоид мега. Хоб гусолаш мода саҳаро бега 5-6 литр шир мега. Нарша 15000 гуфта истодагиян, савдо мешава бо муомила дора. Бозор 11500 карда истай, додагиш нестай ҳозир ашта. 11500 бозор карда аст. Айвайда поёнтарам карда истан. Шашмзоид гусолаш мода саҳаро бега 5-6 литр шир. моли деҳқонай, моли хариду фурӯш нест. Чандмзоид бидогишане рост шагавзад шашмзой мега. Гоҳи гусаладори маҳаллӣ бои майдатар будай 8500 мега нархша савдо мешавад. ё чорум ё панҷумзой гусолаш мода саҳаро бега 4 литр шир. Ҳами зури зур бутия кунҷора қати 5-6 метия. 7100 сумай 7000 бозор кардагия. Аниқша нагуфт. Ҳамиҷа фаҳмидем 7000 максимум 7200 бозор кардагия. Гоҳи гусаладори маҳаллӣ савдо шид. Сеюмзоид гуфта фурӯхтагиай соҳибаш. Гусолаш ҳозир мефаҳмем гусолаша. Гусолаш буқачае ба фикрам. 7000 ровна савдо шид. Саҳаро бега 4-5 литр шир. Гоҳи маҳаллӣ. Сеюмзоид гуфта фурӯхтагиай соҳибаш. 7000 ровна савдо шид. Мол айқафош. Синаш дувақтай ба фикрам дина бегаям ҷиштагӣ нест. Гоҳи гусаладор пародни. Сеюмзоид мега соҳибаш гусолаш мода гусолашам гусолаи ба қувватай 10 литр ширда гаранти додеста. ҷои пилгириша 12000 мега. ҷои пилгириш 12000 сомон. Савдо шид буқаи карпати фарбе 37 сомонӣ килобаркаш. ҳоли тарозу мондагӣ нест, 2 соат пас мемондааст тарозу. 37 сомонӣ килобаркаш савдо шид дар мол бозори ноҳияи Дӯстӣ. хоҷагии Эшбек Сатторов. буқаи карпати фарбе. ин фоизша бисёртар метия барои ҳами 37 сомонӣ савдо шудагия. хоб ду буқаи дига килобаркаш савдо шид. хунаиш 310 кило баромадагия 36 сомонӣ фурӯхтагия. ишам 36 сомонӣ фурӯхтагия. ира ҳоли тарозу мондагӣ нест. қайки тарозу монд баъд сумша ҳисоб карда мегирад. наиш 310 кило баромад 36 сомонӣ вазни зинда савдо шудагӣ аст. буқаи шведпарода буқа барои бастан 10500 сомонӣ савдо шудагӣ. буқаи миёндароз. Хайзура.
10,000 savdo shid. Ne 10,000 ne bakshish 10,100 somon savdo shidagi. Bakshish ziyod do'ston aziz 10,100 somon savdo shidagi ast. Be tarozu. Na seta buqa yak joya savdo shid. Avval xushru tamosho kunен o'zi بعد آخر نارخشا میگم نه یکم شای کو برای بستن است نه دوتا نمی هر سش 50 سومونش کم 24,000 سومون سودا شده 50 سومونش کم 24,000 سومونی به ترازو ای پوچاش Bana bu ko ay peş. Xo'p, bunay bu qay yakımda savdo ishlagan 30 so'mishkam 5,900 5,670 so'm 5,670 so'm savdo ishlagan o'zi bu deyimvora savdo mundaga نمیدونم هیچ چند قفویده میکنه دیدن سه تا شوید دو تا مایده یخیلا یک تاش کلانتر دو تا مایده شا 7,500 گفته سودگیان با سودو میشوه قچورا پروداشون سوزن قچوی پاهم میان دروز سوزن کلانترش برای بستن با خوبه Bunay seta şveta har sesha yak joya 20,000 somon persidesta dodagi nesoli soyuş mega bozor 24 kadaga dodagi nestemega yak hojibo amija 20,000 persidesta namet mega 20,000 da namishrast qo'y sozam namyor bardoshtаю sozam ay qachay siyah Qachay alafi 5,000 somon bozor karde 5,000 somon o'zi rashta dodagi ishlaymiz mana qachay parodni 7,000 mega savdo mishava bozor 6,600 kada ast o'zi rashta dodagi neys 6,600 qadish pastaydi ki mana tutta bu qachay yosh qachay alafi 4,500 somoni gufta sudaga savdo mishava bozor har disha yak joya 8,200 somoni karde istam Nayış bu Arkadaş bu खूबतर bude 8,200 har dışa yak joya karde istam dar bozor Yine bu qachoy alafi Bisyor mepursan odamı xel bu qachora 4,000 gufta sudaga savdo mishava bozor 36 37 35 هم پرسیدگی اون مایده شا نام خیلی نرخو بچه های علفی خروبتر سروشون دتا بقچه سعوده شدیست سعوده قلیورین 34'ten verdi yaptım 3,400 بوده soyubuş mayda şavzi savdo qilishda 3,000 pursitisda dodagish nezozirashdi. Va 31 berganmi 34 berdi. 33 berdi munosaba. Soyubishmaga sevsa ino 3,000 satishim kadena xaridoro. Molvoy iskaray bafishrim. Molvoy iskarabdas.
Хуножинчаи пародни савдо шудааст. Оли як сола нашидааст. Очаш гови калунай, гови карпат. Хуножинаки аҳлай. 3000 сомон гуфтааст агар бозор 2200 пурсидааст. Додагиш нест ҳазирашта. Бермаганҷа берикета. 2200 наметим. Хуножино барои мол кардан. Пародошон, пародои зур. 4500 сомони ҳаршам хуножинай 4500 сомони мега савдо мешавад. Бозор 3600 сомони кардааст. Ҳозирашта додагиш нест. Мол да дасти хариди фурӯша. Сивишаши бозор кардааст. Ҳар душам пародаш хуба. Панҷ сар хуножин. Хуножина барои мол кунӣ, моли искара 4000 сомонӣ мега савдо мешавад. 3400 сомонӣ бозор кардааст. Маромад кунед. 3400 сомонӣ. Пародошонам бад нест. Пародои хуба. Сеташ пародаш хуба, дуташам меша. Дуташ болиминай нест. Ҳар сеш светшам созай, хитшонам созай. 3400 пурсидааст бозор. Мана тоя бинем, тои 2 сола будааст. 7000 мега савдо мешавад. Нарай той ай 2 сола нагузашт мега. 6200 сомонӣ бозор кардагия. 6200, 300, 6000 ам пурсидагия. Мана якта бузи очабача, якта гусфанди очабача. Барашкати. Иша гусфанда 2000 мега, иша 1500. Буза бозор 1000 сум кадагия очабача. Мана ина 1400 бозор кадагия. Ишам бачашкати гусфанда буза. Барраҳои алафхӯр нода шир дар кор нест. 1000 сомонӣ гуфтасидагия савдо мешавад. Ҳамаш кучхор будааст. Бозор 700 кардааст мега. 700 сомонӣ. Ҳамаш кучхор. Аввал тамошо кунем, баъд нарша гап мезанем. ҳазору панҷсади гуфтасидагия. 1500, 1600. Нав калоноша 2000 ам гуфтасидагия. Бо савдо мешаванд. Бозор 1200, 1300, майдоша 1000 сом, 900. Ҳар хел. Мана инош бо қиматтар ман. Ҳамаш вобаста ай шастаяниш, ай пародаш. Ҳамаш хушхор будааст. Молҳои гаравтия. Хушхоро, ҳамаш хушхора. 1800, 1900 гуфтаистудагиан савдо мешавад. Бо инода шир дар кор нест. Ҳамаш алафӣ шидагия. 1400, 1300 бозор кардааст. моли гаравтӣ будааст. Ҳамаш хушхор. Хушхорои алафӣ.